ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз вазни ва саршудагӣ то Mercedes-Benz S-классе ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден, дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шавад и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback ки соли бароишаш 1992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензин газа, объём моторш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 30,000 сомоние. ба рубл бигардонед 210,000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтааст, ягон камбудӣ надорад. салонаш кожнӣ мебошад. краскаш радноя. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra Prasoya ки соли бароишаш 1990 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензин газа, объём моторш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 15,000 сомоние. ба рубл бигардонед 101,000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Opel Hatchback соли бароишаш 1991 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, объём моторш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 22,000 сомоние. ба рубл бигардонед 148,000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтааст, ягон камбудӣ надорад. мотор ходовой 100%. моторш 1.6 простой мебошад. боз гуфтагия кредит ҳам мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёр интизорашон ҳастед. чорум Mercedes-Benz S-класс соли бароишаш 1999 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём моторш 2.0 литр, коробка передач механика. нархи мошин 49,000 сомоние. ба рубл бигардонед 330,000 рубл мешавад ки ранги мошин сервисия, кузаш сидан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. соли бароишаш 1998 сол мебошад ки объём моторш 1.4, сӯзишвори бензин газа, коробка передач механика. нархи мошин 29,000 сомоние. ба рубл бигардонед 195,000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтааст, ягон камбудӣ надорад. вагонияш срочно фурӯхта мешавад. сентр замока. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед.
ششم فورد فوکس سالی برایش 2007 می باشد. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. در کنی بادام سوزشواری بنزینی خالیه. ابیا موتورش 1.6 коробка передач механикай. нархи мошин 30,000 сомония. ба рубл бигардонед 210,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад, шинош нав кардагӣ. растамошка танҳо кардагӣ нест. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум Kia Optima соли бароиш 2012 сол аст. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. абиё моторш 2.4 литр аст. коробка передач автоматика. нархи мошин 78,000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 525,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. ҳолаташ беҳтарин аст. мошин алиши ҳам аст. ба мошин дар Москва буда срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавад. дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ҳаштум Opel Vectra простой соли бароиш 1995 аст. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ аст. абиё моторш 1.8 аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 24,000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 161,000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад. гидравлик мебошад, лук дорад, 4 электропакет дорад. боз агар ки харидори аниқ бошад, муомилаам доштааст. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунед. нӯҳум Toyota Corolla соли бароиш 2002 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин холия. абиё моторш 1.3 аст. коробка передач механика. нархи мошин 36,500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 245,000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад. мотор ходовой, балонош 100% аст. документош тамом шудагиад. гуфтагиад ки боз бия бинад ягон муомила мекунем агар харидори аниқ бошед. марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум ваз нива соли бароиш 2011 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин холия. абиё моторш 1.7 аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 52,000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 350,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11 Chevrolet Cruze соли бароиш 2018 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин холия. абиё моторш 1.5 аст. коробка передач автоматика аст. нархи мошин 115,000 сомонӣ аст. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад. тозаак аст. американка мебошад, вагони аст. абиёмаш 1.5 мебошад, турбо аст. задни камера дорад, монитор дорад. боз стар стопам дорад. 6-7 литр расход дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед.
12. Nexi 10 با سالی‌برایش 1996 ساله در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری بنزین گاز ابی و موتورش 1.6 коробка передач автоматика ки нархи мошин 17500 сомония. ба рубл бигардонид 118000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. 4 баллони нав дорад. састаниш зури баъда гуфтаест. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. دوستانی عزیز ویدیونواری ما با آخر میرسه. در همینجا خیر تا ویدیوهای دیگر سربلند و خانه آباد باشید. همین خیلی ما را دستگیری کنید.